салому дуруд ба мухлисони Барселона ва канали Барсатиҷӣ. Дастаи Марсели Фаронса барои пурқувват сохтани хати ҳамлааш ҳамлагари Барселона Мартин Брейтветро варианти беҳтаре медонад. Барселона омодааст ки барои трансфери Левандовски 50 миллион евро пардохт намояд. Хави аз рӯбарати Барселона талаб намудааст ки бори охир кӯшиши нигоҳ доштани Дембелеро дар даста намоянд, вале эҳтимолан Усмон ба Челси мегузарад. Духтурони Барселона Ансу Фатиро аз якчанд озмоиши тиббӣ гузаронидан ва маълум гардид ки омодагии физикии ӯ хеле заиф гардидааст. Дар Барса аз ин аҳвол сахт нигарон шуданд. Имрӯз дар бораи ин хабарҳо пурра бароятон маълумот медиҳем. Дӯстон, ҳамаи бозиҳои варзиширо шумо метавонед бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Барсатиҷӣ. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дастаи Марсели Фаронса ҳамлагари Барселона Мартин Брейтветро варианти ҷиддӣ барои пурқувват сохтани хати ҳамлааш мебинад ва барои трансфери ӯ Аллакай музокиротро бо дастаи Каталония оғоз намудааст. Аз ин пештар хабар медоданд ки Хави бо Брейтвет суҳбат намуд ва Мартин иброз кард ки новобаста аз ҳамаи мушкилиҳо ӯ Барселонаро тарк карданӣ нест. Худи сармураббӣ ба футболбози даниягӣ ниёз надорад ва шубанок аст ки дар мавсими оянда Мартинро ҳатто аз курсиҳои эҳтиётӣ вориди майдон созад. Аз рӯзи сармураббии Барса таъин гардидани Хави Брейтвет амагӣ 22 дақиқа дар маҷмӯъ майдондорӣ кардаасту халос. Барселона омодааст ки барои трансфери ҳамлагари Бавария Роберт Левандовски 50 миллион евро пардохт намояд. Мувофиқи манбаи хабар, дастаи испанӣ ба талаботи дастаи Мюнхен билохира розӣ гардид. Дар Барселона нақшаи молиявӣ омода намуданд ки мувофиқи он бе ягон мушкилӣ масъалаи трансфери Робертро ҳал карда метавонанд ва ин масъала тобистони ҳамин сол бояд ҳал шавад. Рақибони Барселона барои Левандовски дастаҳои ПСЖ ва Челси мебошанд ки ҳарду онҳо назар ба Барселона ба ҳамлагари Бавария маоши зиёдтар пешниҳод доранд, вале худи футболбоз дар ҳамаи мусоҳибаҳои охиронаш қайд дорад ки саргузашти ӯ дар Мюнхен ба анҷом расид ва мехоҳад ки Баварияро тарк намояд. Илова бар ин, Роберт ба агенташ Пини Захавӣ амр додааст ки новобаста аз маблағи пешниҳодкардаи дигар дастҳо ба ғайр аз Барса ягон варианти дигарро мавриди омӯзиш қарор надиҳад. Дӯстон, канали UTKA Games Аллакай барои шумо ставкаҳои ройгон омода кардааст. Дар ин канал ҳар рӯз прогнозҳои гуногун партофта мешавад. Мехоҳам ҳаминро қайд кунам ки аз рӯи ставкаҳои пешниҳодкардаи онҳо нафарони зиёд маблағи худро 2 баробар бештар карданд. Яъне агар шумо дар кисаи худ 1000 рубл дошта бошед, барои 2 баробар бештар кардани он танҳо ба прогнозҳои бачаҳои UTKA Games такя кунед. Бачаҳо аз UTKA Games дар ҳақиқат прогнозҳои хуб медиҳанд ва эҳтимоли ғолиб шудани шумо хеле зиёд аст. Ссилкаи Телеграм канали UTKA Games дар описанияи ин видео. Ва пул кор кунед. Сармураббии Барса Хави аз рӯбарати бошгоҳ қатъан талаб намудааст ки бори охир барои дар даста нигоҳ доштани Дембеле ва шартномаи нав ба имзо расонидан бо ӯ кӯшиш ба харҷ диҳанд. Дембеле ва агенташ пешниҳоди охирини Барсаро рад карданд ва дар бошгоҳ аз ин дида пешниҳоди беҳтар карданӣ нестанд. Ё ин ки шартномаи пешниҳодшударо қабул мекунад, ё ин ки Барселонаро Усмон тарк мекунад. Нашрияи Зесан хабар медиҳад ки Челси мехоҳад ки Дембелеро ба имзо расонад, чунки эҳтимолан Ромео Лукаку ба дастаи Интер меравад ва ҳарчанд ки Дембеле ҳамлагари марказӣ нест, вале Томас Тухел ивазкунандаи Лукаку дар хати ҳамла маҳз Дембелеро мебинад. Тухел иброз намудааст ки ҳангоми тамрин додани Усмон дар Боруссияи Дормунд Дембеле истеъдоде дошт ки бори аввал дар умраш мушоҳида карда буд. Худи Дембеле омодааст ки ба Челси гузарад, вале як шарт дорад. Тухел бояд кафолат диҳад ки новобаста аз оне ки дар даста чӣ рух медиҳад, ӯ бояд футболбози калидӣ ва асосии Челси дар ҳар бозӣ бошад. ҳамлагари ҷавони Барселона Ансу Фати баъди ҷароҳат бардоштанаш аз ҷониби таибони Барселона аз якчанд озмоиш гузаронида шуд ки бояд дар онҳо сатҳи омодагии варзишиву ҷисмии Фатиро нишон медод. Натиҷаи озмоишҳо нишон доданд ки дар ҳолатҳои душвори варзишӣ Ансу Фати омода нест ки ҷисман дар топ мусобиқаҳои ҷаҳонӣ иштирок карда тавонад ва баъди ҷароҳат бардоштанаш дараҷаи омодагии ҷисмии Ансу хеле заиф гардидааст. Фати таҳаммулпазирии суръат ва қуввае ки пеш аз ҷароҳат дошт тамоман гум кардааст ва ин таибону роҳбарони Барселонаро сахт нигарон намудааст. Дар бошгоҳ аз он нигаронанд ки Фати дигар ҳамаи бартариятҳои ҷисмии худро ки ӯро футболбози нотакрор мекард 100% барқарор карда наметавонад. Сармураббии даста Хави ба Ансу Фати хеле боварии калон дорад ва ҳар гоҳе ки ӯро дар бораи беҳтарин ҳайати футболбозонаш суол медиҳанд, насаби Фати ҳатман дар он вуҷуд дорад. Ба ҳамин хотир дар бошгоҳ ҳайронанд ки чаро Фати ва аҳли оилааш барои ҷарроҳӣ шудан розӣ нашуданд ки дигар пурра аз ин мушкилӣ халосӣ ёбанд.
با همین تمام باور دارم که ایجادکاری من به شما پسند میآید. در همین حالت بارسلونا رو دوست دارید و کانال بارساتیجی رو دستگیری نمایید. دستگیری شما پیشروی ما با شما مثل هر وقت محمد گیروف. خیلی بچه‌ها در پناه الله.